дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров соли 2021 соли рушди таҳсилоти фосилавӣ эълон гардид. Ин ташаббус ҷиҳати рушди таҳсилоти фосилавӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати таълим дар низоми фосилавӣ роҳандозӣ гардидааст. Гуфта мешавад, ки ҳадаф аз эълон шудани соли 2021 соли рушди таҳсилоти фосилавӣ назорати мунтазами раванди таҳсилоти фосилавӣ, мусоидат ба рушди таҳсилоти фосилавӣ ва таъмини донишҷӯён бо маводи таълимӣ методӣ маҳсуб меёбад. донишҷӯёне ки соли аввал ба мо дохил мешаванд, ба ҳамаи донишҷӯён як рамз, пароль, логин дода мешавад, ки онҳо дар сомонаи худи донишгоҳ даромада маводҳои таълимии худро бо воситаи муаллимони кафедраҳо мулоқот карда истода ду марҳила, ду фосиларо мегузаранд. баъд аз он сессияи имтиҳони ниҳоӣ мешавад, бо ҳамин соли хонишро ҷамъбаст мекуноянд. таи чанд соли охир дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров низоми таҳсилоти фосилавӣ барҳамонда шудааст. ин намуди таҳсил ҳамарӯза ба донишҷӯён имконият медиҳад, то донишгоҳро бо истифода аз имкониятҳои муосир биомаду рафт ва бодубошти доимӣ хатм намоянд. донишҷӯ баъди он ки ба донишгоҳ дохил мешавад, соҳиби саҳифаи махсуси худ гардида, тариқи интернет метавонад маводи таълимиро дастрас намуда ба омӯзгор дар робита бошад. ба гуфтаи сардори шӯъбаи таҳсилоти фосилавии донишгоҳ Илҳом Каримов, барои ҳалли баъзе мушкилиҳои донишҷӯён синфхонаҳои лабораторӣ ташкил карда шудааст, ки дорои 200 компютерҳои замонавӣ буда бевосита метавонанд аз онҳо истифода баранд. бисёр донишҷӯёне ки ба мо мехонанд, дар хонашон ё ки интернет надоранд ё компютерҳо надоранд. ҳамин як мушкилӣ шуда истодааст. ба ҳамаи мушкилиҳо нигоҳ накарда, мо як се лаборатории мушаххас ташкил кардем, ки зиёда аз 200 компютерҳоро дар бар мегирад. метавонад донишҷӯён омада ройгон, агар дар хонашон шароити хондан надошта бошанд, метавонад дар худи донишгоҳ омада ҳамин супоришҳои худро иҷро кунанд. айни ҳол шумораи умумии донишҷӯёни шӯъбаи таҳсилоти фосилавии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров дар соли таҳсилии 2020-2021 12828 нафарро ташкил медиҳад, ки аз онҳо 10266 нафарашон духтарон ва 2562 нафарашон писарон мебошанд. аз шумораи умумии донишҷӯёне ки тариқи фосилавӣ дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд хонда истоданд, 1114 нафарашон тариқи буҷавӣ ва 11684 нафар тариқи шартномаӣ таҳсил мекунанд. Мустафо Нуруллоев, Даврон Исобоев, Фуруғ.